бинои асосии Тоҷиксодиротбонк дар шаҳри Душанбе ба фурӯш гузошта шудааст. Ин бонк ки замони маъруф 2 сол пеш муфлис шуда буд, масъули музояда раёсати фурӯши амволи давлатии Кумитаи давлатии сармоягузорӣ мебошад. Эълони музояда 25 майи соли равон баромад. Бинои марказии Тоҷиксодиротбонк ки дар маркази Душанбе ва дар рӯбарои телевизиони Тоҷикистон ҷойгир аст, 125 миллион 265 ҳазору 630 сомонӣ муайян шудааст. дар сурати пайдо шудани харидорон нархи он метавонад боло равад ё дар сурати адами харидор эҳтимол нарх поин оварда шавад. дар тавсифи бино гуфтанд беш аз 22 000 метри мурабба масоҳат дорад. ин раёсат ҳамчунон меҳмонхонаи Тоҷикистонро ки қаблан ба Тоҷиддин Пирзода саҳмдори асосии Тоҷиксодиротбонк марбут буд ба фурӯш гузоштааст. дар ҳамин ҳол хазинаи суғуртаи пасандозҳои шахсонӣ воқеӣ эълон кард ки барои пардохти ҷубронпулӣ ба амонатдорони ду бонк 2 моҳи дигар мондааст. хазина аз амонатдорон даъват кардааст ба бонк агентҳои хазина муроҷиат намоянд. ба иттилои мақомот ҳангоми бозхон шудани муҷаввиз Агроинвестбонк тақрибан 28 000 ва Тоҷиксодиротбонк 55 000 мизоҷ доштанд.